ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур аз як хуш омадем ба канали мо. Ман имрӯз мо қарор дорем дар тарафҳои шаҳри Душанбе, тарафи Зарафшон, молҳои акаи Ҳасан, партияи нав моло омодагиай. Хоб молҳое ки ҳафтаи гузашта бироварда будем, ҳамаш савдо шидагиай. Ба ёда метавонед занг назанед, фақат молҳои навда занг мезанед. Дута ғуноҷини буғуза, дигарош ғуноҷинои қисир зотӣ, ҳамаш барои мол кардан. ҳозир дар давоми видео ҳамаша якта ба якта маълумоташа метем. буғузора хоб дандонаша нишон метем, аҳлишу дигарша ана инош боша ғуноҷин чорта. ҳамаи маълумоташа бигиред. хоб харидори аниқ шуда баъдан занг мезанед. кадом моле ки маъқул шид скриншот карда мепартоед, савдоша мекунед. Дастафка иншоалло бепул любой ҷо ташкил мекунад. салому алайкум акай Ҳасан. алайкум салом. хоб айнаи сар мекунем а? бале не ғуноҷина акай маъмур буғуз думоҳа ҳарди яними ба қар рафтагиай ака гирифтана нагирифтанаш худованд худаш медонад ки синаву бари шурӯъ дорад. ай сиску синаву бар ҳардушам аки якум гусола шаyd ғуноҷина ёшак дандонша нишон додан шарт нест. ёли гусалан ёшан ҳардушам ғуноҷини ёшак. масъалаи аҳлиёшон хӯрдану саломатиёшон кафолат қатъия ягон камбудӣ зиёдатӣ надоранд. гап нест. нархш алоҳида ё якҷоя? ҳарди як нарха. димша маълумоташа битем. иш ҳам ҳамин думоҳа буғузай ака гирифтана нагирифтанаш гуфтаисам ку ака падвапрос худованд худаш медонад. ай сисик агар фора каша я тамошо кунем. буғузора я ҳой ку ҳардуша хоб ино пародои чорнапиёсро якум сорт хали молои ояндаашон ояндаҳои хуби хуб мешавад барои молкунӣ. нигоҳ ки оли аҳволи чочубари чихи фасони хушрӯ дорад. нигоҳ кунед. барои мол кардан беҳтарин вариант, зотҳошонам хуб, зотҳои ширин мешаванд. намебиёед аҳлишам дидем. саломатиёшон 100% иншоалло барои молкунӣ беҳад молои фасони хушрӯанд. ман ҳама тарафа нигоҳ кунед, аллакай уже кам кам сина кардай. яъне гоҳи паҳмайда хе кундор мол мешавад. чочубари фасони хушрӯ дорад иша. молора дидем чӯлок рагаштанаш ягон проблем. нархошам нархҳои дастрас акай маъмур иншоалло ҳамин одамои молкун ай моло баракат меёбанд. беҳад молои якачина. нархҳои ҳардуша як нарх мегӯям 16400. муомилаву дастсафка дадриша. тамом гап нест. хоб ҳардушам гуфтем ғуноҷин барои якум гусала буқарафтагиай дандонаша шарт нест. ана ёш 10 моҳаянд. хоҳишмандо любой мола метавонед омода ай пеш бибинед. касоне ки имконияти омодан надоред бо дили пур заказ кардан бигирен одамои боварияй. любой ҷо бурда то дари хонатона бурда метавонед. ана ҳарди апа хоҳара. ино ҳам чорнапиёс. чорнапиёсри тозаай ҳардаш мошоалло мол мешаванд. тақрибан сини солуш 10 моҳа. 10 моҳа моҳи 11 рафтасе ҳардаш. тамом гап нест. хӯрдан саломатӣ иншоалло соза. кафолат қатъия ба дили пур любой одаме ки мегира барои саломатиёшон 100%. гап нест. мана барои мол кардан дута варианти хуб чорнапиёстар ғуноҷинои ёш. ҳардаш апа хоҳара. нархош чӣ хел ака? нархошам нархҳои дастрасай 12800 сомонияи муомилаву дастсафкаш дадриша. гап нест. 12800 муомила дастсафка ҳаст. ҳуй ки ҳамиша айс. ҳуй ки майла. я ускаша. мошоалло мол мешаванд ки. беҳтарина. ғуноҷинои маст. фақат мебаред, парвариш мекунед, мол мекунед ша. чанд гуфти 12 12800 муомилаву дастсафка диришта. дастсафка. тамом гап нест. ана пародаи карпата. чочубари фасони хушрӯ дорад. бор чочубаршад барои баличкои карпат мана барои мол кардан. и як солаву як моҳа шудагия. ғуноҷинча як солаву як моҳа шудагия. гап нест. я дусе моҳ пас ба қамона иншоалло мешавад. масъалаи хӯрдану саломатишам 100% чочубари фасони хушрӯ дорад. остак чикиси моли тозак пародашам баъзе иншоалло ки моли хуб мешавад. ака нархш нархи бародар 13800 муомилаву дастсафка диришдаия. 13800 муомила дастсафка гап нест. хушрӯ нигоҳ кунед қашқача моли базебак ғуноҷинча барои айкшаусу ира мана рагаштонашам мебинед ябура. чочубари бисёр фасон дорада ами хеле барои молкунӣ беҳтарин мол мешавад. мол кунон ҳаракат кунед беҳтарин вариант. карпати тоза
های کشبار نقشه گفتیم ایرا 13800 معامله و دستافکه درشته. دستافکه تمام گاب نیست. انا حتی مولی دبار چلیش وای نقش ارزونه. مانا بیرکه دارم. یا ایسای که وایم یا ایسکشه. این نرخی ارزونه. این سین سالش چند خیلی تقریبا. نه یا سالش دیگه نیست یک یا زماش دیگه دیگه. یک ساله من گاب نیست. نرخ هم نرخ ارزونه ایه. 9300 سومونای معامله و دستافکه درشته. 9300 معامله دستافکه گاب نیست. هک شوسه. یا نرخ گوسالی همین شیرمکش دیگه. شلو مولکنی دم راه گشتنش هم یا برو بینید. 9300 معامله و دستافکه داره. هک بار باش تمام. گاب نیست. ایشالله همین مولا یگان توش کمبودی نداره. همش برای خوردن سلامتیشون و دلی پرای. تمام قبول که. خب برادر من کدام مالکی معقول شید. اولی ویدیو دام گفتم اسکرین شات کردم میپرتا اینو سوداش میکنه ان شاء الله معامله خوب کردن دستافکش تو در خونتونه ان شاء الله به پول با عینک گفتگیش معامله خوب داره پیششون من یا بودم من یا درو آدم بگذای ماس من ایدتا بگوجینی یا خلا من ای کارپات ایش خونوجین ارزان من برادر کسی گرفت برکه و هم برای کار سلامت باشین